Video tragic. Шон МС 2017 ба дархости бисёр бародарои ғарибе ки ошиқанд, аммо ба ватан наёмада хабари тӯи дӯстдоштааш мерасаш. бесахтар қичоқит кунам бӯи мудмонама шомда тира сипорида бархидо парвоз намози шомда тоза кадаови чашмотат хирсандӣ ки ман мерам ки зур шава тӯи мови қалингит ман мерам ки ба ҷои понбах шава чорни принц атра молдози ма овозат наброя ба ҷинс 40 минут мо хай интизор шамара 6 моҳи дига алоча самолёт даим доам те бори дига мулки бегона қадам то қасм кача да пеш да ҷеб 2000 дига мондай курсум мабрад нахона туй ти зани ҳалолима садқаи зулфи сиёҳ чашмои ҷавонима неки рас шуд хатобат иҷада тоқа кор нест манам фаҳмидам ки ҷангал берубоҳима кор нест кори срокақим буд неки фикри туй меқапидам охири моҳ зарплата ки дад кори нав кофтаниям модари интизори занг да занг зада чӣ бугум ову бемори қандай маҷбурум дурӯ бугум алло ман созум саломатим ҷои кору ховум неу чакелин тайёра беҳуда руснаковум духтари ҳамсоярам ман накамон шукр нарава келини румол зебат хона да интизори маҳай диюм моҳ кор додан зарплата бо патен қимата 12000 мемонам в продукта навбати маҳай румол зеби интизору моҳи дига хостагори роӣ мекунам модара ойли ки навбати ози кор ништяка продавецам зуре савдо точкам да квартира қатин пацаной намозхони тоҷикан расид моҳи навбати зарплата оча баги кода фалонҷо хостгори рав иншолло миём никода иншолло ба орзуд мераси бачат келин миёра хаёча ҷон ма занг занам бифаҳмонам мувора пацано табрик дора худо тааллуқтон гардона зангало ҷон ма пашм занг назау туй дора чӣ гуфтастем бас кунер гирем туя отказ кунер май пиштию ғарибам телефона да дасташте ё хича мекша ё ма туй намешаванея телефона та гиря дора биниш бона бравена аюса алло хирсанда ҷон мара бахша кашид фаромӯшам ки насиба омада ночам розишид беақл чӣ гуфтасти ман дурӯғ гуфтам ки созам ки тазиқ наша ягане шаву рӯз дар азобам баҳри хирсандӣ ти ҷони ҷавона азоб дамондам баги отказ ки туя беақлӣ накати ҷонам илтимос ти мара бахш намеша ти дер кади очам бачая пашда ваъдам кадай ти мефаҳмӣ ман туй дорам ҳафтаи дига илтимос ти ғамам нате баҳри хирсандии модар хандам чашми намам нате телефона занде волда дурӯғ мегарӯси ё зиқ нестаю ҳаром мара ором дора ки ман наям туя накунам вайрон дабай мону қарӯз чӣ меша исуми кор кадай ма аганили чени меша ман маиб када хидмат нахаридам либоси ҳалол ба ҳамун либос датай барфу борону шамол ту бо оромшам мегӯй чихе оромшам ту бугӯ э ҳаром ваъдат кун майли уқа қасами ту кун ором дорам нором бош бародари насибай ма телефони ма қати занг за модарта нарасида кампира саргардон накӣ раи хонаю кам нест ҳеҷ гап нест холӣ ки дилтаи гирьяйта западло нест гап нест брат раҳмадалло ча бромадӣ ё не бигарда брат нахона ман миём ягон соле